ҳамон давраҳо аъзои ҳизби наслии ислом ҳатто дар кӯчаҳо ки мо ки мана мисол кормандои омӯзгорон, духтурон, кормандони мақомотҳои қудратию дигар ваҳо ҳатто дар кӯча салом мекарданд, мегуфтанд ки ин ҳам вай буд, як кофир мебароварданд, як ваҳои хуб мегуфтанд. Ва то ҳатто як ҷое буд ки рӯйхате карда буданд, агар дар вақти ҳамон ҷангҳои шаҳрвандӣ худо накарда агар онҳо ғолиб меомдану ниятҳо доштанд ки аз рӯйхатҳое ки он омӯзгорон, духтурон, кормандони мақомотро чӣ тавр кушта мешавад ва ба ҷои онҳо киҳоро монда мешаванд, аллакай нақшабандию таҳризиҳо карда буданд. Ва дар кӯчаҳо дар ваҳо албатта ки мардума дар як ҷоҳои вай рафтад мардуми асосан камсаводро мегӯм ки асосан камсаводе ки тез боварӣ мекарданд бо онҳо як вохӯрӣ намуда онҳоро бо фитна, бо найранг ба тарафи худ мекашиданд ва бинед агар ба корҳои номатлубу корҳои вай он афродро тела мекарданд. Онҳо нафаҳмида ба ҳизби наслии ислом дар омадагӣ ҳастанд ки имрӯз ки чӣ хел ба ҳизби наслии ислом даромаданд ва дарк карданд ки онҳо чӣ хел хатогӣ доштанд ва баъдан баромаданд. Имрӯз мо бояд ба ин шукргузорӣ кунем, шукр гӯем ки чунин як давлати маҳбуб дорем, шукр гӯем ки чунин як пешвои миллат дорем. мо имрӯз бояд ки бетарафиро аз байн барем. ҳар як фарди, ҳар як инсоне ки дар вуҷуди худ як вай будорад бояд ки самимона ба дигарон ҳамин чизҳоро бифаҳмонад ки то дигар он ҷавоно, он наврасое ки даврои пеш хатогӣ кардану ба ин ҳизбҳои мамнӯъшудаи ҳизби наслии ислом шомил шуданд ё ки ба дигар ҳизбу ҳаракатҳои номатлуб ҳамроҳ мешаванд, мо бояд ки пеши роҳи онҳоро бигирем.